Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷи. Номи ман Шаҳром. Айни замон қарор дорем дар южни дӯстони гиромӣ. Аз ин тараф тарафи текстил мешавад ва танка. Аз ин тараф Султони Кабир ва аз ин тараф бошад Калхози Россия. Хонаи имрӯзаамон дар южни ҷойгир аст, маҳаллаи Шодиён. Марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафтем. 4 сотиқ замин мебошад ва 4 дар хона дорад плюс прихожая. Кӯчаҳош ҳамаш асфальт кардагӣ, освещения дорад. Хулоси гап, маҳаллаи намунавӣ. марҳамат мегузарем ба худи хонаи фурӯшӣ. бениҳоят ремонти аҷоибот дорад. камтарпас ҳамашро нишон дода мефаҳмонем. боз дӯстони азиз, ҳама ҳавли пол низ заминаш брусчатка задагӣ, ороиш додагӣ. хона низамедни уклон кардагӣ, то ки ягон хел об ҷамъ нашавад. ина марҳамат, инҷо кухня, қатъи ҷои умуванлик барои дастшӯӣ. инҷо бошад якум меҳмонхона. аз инҷо агар хел болотарак равем, ҳоҷатхонаву ҳамом мешавад. аз инҷо боз як дари хона. аз инҷо агар болотар равем, веранд мешавад ва худи ҳавлӣ. марҳамат дӯстони азиз, аз кухня сар мекунем. хона ду линияи об дорад, обуш ҳамавақта. ана инҷо дӯстони азиз кухня мебошад. чӣ хеле ки мебинед ремонташ бениҳоят хуб. масъалаи свет, тамошобинони азиз, барқаш ҳамавақта мебошад. даруни шаҳрай сталбаи свет дар пеши хонае метавонем бо 380 гузаронем. документҳои хонаем ҳамаш 100%. мегузарем ба якум меҳмонхона. якум меҳмонхона мебошад. обши ҳавли 4 дар хона плюс прихожая. ва ин дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, финская печка мебошад. 4 хонара гарм мекунад, яъне меҳмонхона, спальни, детский ва прихожӣ ба ҳезум, кумур ва газ қатъӣ метавонад хонаҳоро гарм кунад. ҳама хонаҳо чӯбияни наполошам дӯстони азиз, чӯбияи бениҳоят босифат кардагӣ ва трезоҳошам ҳамаш трезоҳои пластикии туркӣ мебошад. акнун мегузарем ба ҳамому ҳоҷатхона. ҳамом яъне ванна термикс дорад тамошобинони азиз ва таги термиксда ҷои мошинаи ҷомашӯӣ. полуш керамическая плитка кардагиай. деволош жидки абой задагиай. зимистонда худуш гарм мекунад, тобистонда худуш хунук мекунад. технологияи аврупоӣ мебошад. даруни душ бошад полуш мозаика кардагӣ. худи поли ҳамом керамическая плитка, чӣ хеле ки гуфтем. мегузарем ба ҳоҷатхона. марҳамат, инҷо ҳоҷатхона ва мусталбхона. хонаҳо жидки абой кардагианд, ранги ҳамом ва канализатсия дорад. оби гарм, оби хунукам 100% муайян мебошад. дӯстони азиз, ин фақат якум хонаву кухни, ҳамому ҳоҷатхона буд. боз 3 дар хонаи дигар қатъи прихожӣ ҳаст. ремонти увош бошад, боз аҷоибтар. чӣ хеле ки мебинед, хона мансард дорад. мансардаш тайёрай барои дуюм ошёна шудан, фақат перегородка ва утеплит кардан дар корай тамом. инҷо даромадгоҳ, яъне прихожӣ мебошад. дари детский ва ин бошад дари зал. чӣ хеле ки гуфтем, ҳама хонаҳо чӯбиянд ва заминшам чӯбияй, бо айболош ламинированӣ абой задагиай. ҳама хонаҳо дарошам чӯбияй босифатай. инҷо бошад ҷо барои шкаф тайёрай. шкафи прихожка. мегузарем ба дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. инҷо зал ва чӣ хеле ки мебинед, ҳама хонаҳо натиҷанои потолок доранд, рангошон алиш мешаванд. пол ҳамаш паркетни чӯбай, ручная работа, бо айболош ороиш додагӣ айболош. ҳамаи ҳамин ручная работа. инҷо ҷои телевизор ва живои абой задагианд, яъне ки рангаш алиш мешавад, вобаста аз куҷо шумо мебинед ин абоя ва аз вақту соат, яъне рӯзона ё ки шабона. деволош бошад венецианский мрамор задагиай.
акнун мегузарем ба детский, яъне ҳуҷраи кӯдакона. абои потолок бо худаш фосфор дора, дар вақти торикӣ аҷоиб рӯшанӣ мекунад. боз як маълумоти дигар, ҳама хонаҳо алоҳида автомати свет гузарондагианд. мегузарем ба спальни, яъне ҳуҷраи хоб. ҳамаи ремонташ бо сифат ва маҳсулоташ падзаказ ай Туркия ва ай Москва овардагианд. хонаи 2020 сол сохтагианд ва ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. соҳибуш да ҳозир срочно сум дар кор шудагиай, барои ҳамин мефурӯшанд. ҳамон финский печкаи гуфтагимон 4 хонаи гарм мекунад: меҳмонхона, спальни, детский ва прихожая. масоҳати умумии хона 100 метри квадратӣ мебошад. венецианский мрамор каткадагиай ва барои телевизор, музыкальная гарнитура ҳамаш гузарондагӣ. нархи хона бошад $70,000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. ва дӯстони азиз, агар рӯи квадратура ҳисоб кунем, $800 агар ҳисоб кунем, нархи хона $80,000 мешавад, бе заминуш, бе ҳичиш. лекин соҳиби хона $70,000 меган, бо барои харидори аниқ савдоям мекунанд. яъне ки сари ҳар 1 метри квадратӣ $700 меғалтад, ки шумо соҳиби ҳам ҳавлӣ бо шароитҳои беҳтарин мешавед, свет, об, канализатсия, ҳама шароитҳош беҳтарин мебошад, ҳам боз соҳиби замин ҳам мешавед. фикр мекунам варианти хубае, чӣ ба ки ҳозир нархи новостройкаҳо этажи поён бо ин хали ремонт, бо ин хали шароит $700-800 мебошад, ки шумо дар ин нарх метавонед соҳиби ҳавлӣ шавед, ҳам соҳиби 100 метри квадратӣ ва ҳам соҳиби замин бо шароитҳои беҳтарин. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон гап занед. мо бошад навормона давом медиҳем. инҷо ферам мебошад, боз погреб ҳам дорад. ин девори хона то охирам меравад дӯстони азиз. ин бошад дуюм ҳавлии фурӯшӣ аз ҳамин соҳиби хона мебошад. ягон тақрибан 1 ё ки 2 рӯз пас навори ҳамишам дар канал меброяд. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, замини ҳавлӣ аввал паст будагиай, хонара баланд кардагиянд, барои ҳамин боз погреб ҳаст. инҷо бошад веранд, летни мебошад, тагш полни подвалай, деволош полни хишти пухтақатияй. ояндада мешавад бо ба ҳазур дуюм мошинаша бардоштан фундаметрш 100% ҳамхали имкониятро дорад. ва дар инҷо мешавад отдельни кухня, ҳамом, ҳоҷатхона, кухнӣ сохтан шароит ҳаст. нархи хона $70,000 мебошад. хотиррасо мекунем ки замин дар ҳамин территория, замини холӣ аз $13,000 сар мешавад нархаш, чӣ ба ки даруни шаҳре, ҷошам бениҳоят ҷои хуб, канализатсия дорад, свет, об ҳамавақта. дар сохтмони ҳамин бино соҳибуш бениҳоят маблағи калон сарф кардагиянд, лекин ҳозир бошад сум дар кораашон, барои ҳамин бо нархи $70,000 срочна мефурӯшанд. дӯстони азиз, дар ин нарх ихали ҷода ҳамин гуна хона ёфтан номумкин аст. нархи хона савдо мешавад ва алишам мешавад ба як хонага ё ки ду хонага дар маркази шаҳр бошад, болои сум дода шавад, барои ин ки соҳибуш да срочна сум дар корай. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экрани дӯстони азиз. марҳамат, аз номи каналмон гап занед. то боздид, барори кор шумо. худо нигаҳбон.